Adam repere ki nisbatım dora pретензия Як-то банабад барахчада нависа Бай барахой нависта шон самолетик созан Ба шиштахи чан ба параки биним шон да парвозан Чи баре поймай подвал резка ошиқи шидан Охидан бад задқати яхе питух сар ба сар шидан Шамаят ве додан да ҳарди сери беномус Ошиқи хондан хубтараки бо мекапи ярус Шумо удачаш да доштен ма қадам мондам да уҷа дасти туда чизи гирг бад Ма да варақи ручка ба ты чихя ҷой мара мегири ки ай ма мегрези Додар ба меди фолбин наша дареб намехези Итром да даста роз накуне бедаст мемоне Реп бизаем очов андозем шумо беаст мемоне шаҳре чанд Салом алейкум ба ҳама касое ки подписчикан ба ҳама касое ки тамошо кардастен Ман як чиза бояд бифаҳмонам моиди батн ки камтарак мара неправильно фаҳмидан камтарак меган хича нишон дод камтар меган хеле не бародаро и пиар нест и нишонтӣ нест и поступкаи ман 6 каса визов додан А просто бисёри бад да нервим бозӣ кардан каждый батл каждый дигаш мақсад номи ма буд ҳама ҷода мара дразнӣ мекардан ки шонихе шонухе тарию тари вообще номи мара бисёр мекундан бисёр мара визов медодан и ман мехоҳам амида точка монам просто батлерора батл қадим фаҳмон яъне ки дар стили хишон бифаҳмонамшон ки ман ай вақтш тайёр шидагӣ будам просто на вақте аст ки ман файротон кунам баъд бо чира мехоҳам қайд кунам ки ман ядакасаге ки одам да гапш наистод ти тарифти ма гапам даёр ма вақтагидам ки ма батл намебурам изза того что ки ма семейный одам мақсад фарзанди ма дуруст пас мебина исуса ма гапам даёд ма во-первых батли ма ягон ҷош ҳақорат надорад ягон гапи лишни гуфтагӣ нестам не ки дорам гапое ки мақсад зуран не ки ҳақорат нестам ки як каса задиват кунам а баъд ичиз сиёнка намеша бахшиш аяма бародарои ғариб ичиз сиёнка намеша интернетда намеғалта ичиз мумкин нест вообще сиёнка кардан ин чиза ман намемонам бироя чиста аммо одамо ба дани хичон мегам қаталпай ҷамшаги слух мерава ҳамин чиз фақат дар памяти сари одамо мемона сиёнка намебирояд категорически сиёнка кардан мумкин нест бо чира қайд кардам барои пиар мегем агар ман барои пиар кор мекардам қатъи доди худо кор мекардам шайх доди худо соҳиби rap.tg касе ки қариб ним зиёди звиздои ами репа аммо одам пиарид кард ба проектҳои аммо хеле шумо звизда шудина матақариб мешиносам то сайти rap.tg оборот гирифтан я барбари тра ягон кас намешинам киен чи ай пишти аммо одам шумо пиарид чин агар ман пиар мехостам ман қатъио кор мекардам ман даже трекома намепартам видеома намепартам на боя бор дига обращение мекунам ай ҳама модераторош ай худаш не барик ма ки хича занг мезанам доди худо треки маро намонда сайтат нега бо партофтян ай ҳама модератор хоҳиш ҳамин номи мара диден видео дар mp3 да қабул накунед дар сайти rap.tg и ака чихе бугум худнишонтӣ звиздақапӣ нест бародаро просто повод дора причина дора вақтш бираса бо мефаҳмем ки чӣ ба ман қатъи rap.tg ҳамкорӣ намекунам ҳама шахтан скоро мефаҳмем иншоаллоҳ намбрев зинда бошем баъд қатъи доди худо ман кор накардам мақсади ман пиари нест мақсади мера сиёнка кардан интернет пахвалватса кардан нестай ки бимона кадом соле ям кас подроя бигай таришид баъд ин ранги як бой меша ранги бои конор макгрегор қатъи флойд майвезер неки иншоаллоҳ агар ман дар аввали бои хеле гапчапу тентаким ранги конор макгрегор бошам ман иншоаллоҳ дар ин бой охир дар ранги макгрегор намебурам поражение қатъи ман иншоаллоҳ мебурам ман гарантӣ наметам 100% ки ман победа қатъи меом леки ман 100% худам да бовар дорам ки иншоаллоҳ ман мебурам ман ин чиз дилам пурай баъд дядя рустам дада салом алейкум одаме ки нашод студио дорим гапчап мекунӣ чақчақай ба фикрам каналат қатъи ман дар ватсап гап задагӣ ба фикри ман видеои матада мераса ати як хоҳиш ҳамча мардум гуфтесам ки то что бисёриё меган ман барои пиара барои дигаваш кардесам ам мекора ати як илтимос предложение ки ту мада кадаги будӣ то что батл да москва бигзара та мардум да бифаҳмам ки чӣ предложение кади ман чӣ отказ кардам что бифаҳмам ки мақсади ман нашод сум нест мақсади ман нашод пиар нест агар ман пиар мехостам қатъи рустам ҳамкорӣ мекардам доди худо гарени пешниҳодҳои хуб кард особенно рустам агар ман сум мехостам рустам мада пешниҳоди хуб кард сумам кор мекардам ай батл да москва мегзашт ҳамаш ништияк леки ман на сум хостам на пиар хостам ман просто ҳамеша точка мемонам тамом охирон батли ман касе мебироя чӣ ҳунари дорам марҳамат мебинем ки чӣ мешава ман дилам просто яхим прай ана шуд ман талиан яка ман талиан то мегӯям как диндаки бародар
бародар динда кечкара бровардан дар кор нест матра будикам гуфтанӣ нестам брат, барое ки ман хуҷандиҳо қади бисёр автомадор, ман бисёр хуҷанд консерт мерам, бародаро бисёр меҳмондорӣ мекунам, бисёр нон намакошона ман хӯрдагиам. Ну просто семья не без урода. То, что ты хеле гуфти, ты мара шум мебинӣ, кори хитай шум мебинӣ, шум дидан бигӣ. Хеле бой одам якас шум мебинад. Мақсад шум мебинид, мефорӣ чиза мефора, умрам кор мекунид. Карҷида в общем. Диндаг меброри ё ки диндаг медрори, и проблема айта, чӣ коре мекунӣ бик ай дастат биёяд. А то, что нашо сумпумуд аз як гапот мегум. Бади Честер. Я Честер як гапи дига мара кард ки ту мегай тарика та айтим зур буд, айтима шикасти баромадӣ. Не бародару. Ма айтим даим оила, ма айтим набаромадам. Айтим нашикаста, айтим чӣ хеле буд, аму хеле аста. И гапора як бор нави гуфт, баъд гашт гуфт ки тов дод ки ман кароча мега ки барои гуфтам ки 16 диша ман намедонам иҷа рост мега дурӯғ мега, если честно ман баъди омадагиш надидамаш. Айтим ҷош дай, айтим ништияк дай. О ман саволое ки тура додам лична, ту мара лична ответ додӣ. Ман тура ай вақтш ба вақт хотир Честер мешнохтам. Ман айру репод не. Айру репо я пацанаке ки дар группаи ту буд Кома ном дошт. Группаи ту дежавю буд. Анау пацан натури зур мехӯ, ман натури мухлисшам. До сих пор. ҳолам даёд ман репош. Репи Кома номи матабаи шахси хатарноки дастнорас наврас нараснома омада комада меғалтоната таната калата. Даёд ман пацана ма гӯш мекунам Комаи дежавюра. Ту дар группаи он будӣ, ман пишти аму одам турам шинохтам. А баъд то, что оли ту мегӯе и пиара ту ичи нести тура фалони мехра. Оли одамо ба бисёр дар комментариҳо нест. Аге ту марди қатӣ бибро, қатӣ бибро. Ай бисёр гуфтагии одамои шумо мумкин ки бошад дар ҳамун списика. Биё баъд як кори дига мекунем, 6 кас не 6 каса дига мекунем. Манталиян омад дидам ки туда сум проблема нест, гарения хеле дилат прай. Ман тура як условия мардаки мемонам. Ты қадима видео обращение кардӣ, хеле нашад сум чақчақ кардӣ. Типа ман сум дорум, майтари ма гарени, оши чава худо додайта, и зиёдш бигардам на худованд насибат кана. По фикрам ту мада агар туда обратно сум бути, барои бахтом сум бети, и туда жалко нест. Когда ту айтан дига кас худа мера ки шум мебини, айтан ё сум додани боши, нашад худат сум додан. Проблема нест по фикрам туда. Биё як кор мекунем. Ами рӯзе ки батл аниқ мешава, як хизмат кар. Мисол трам мада шум диди, Честера мара шум дид баъди ами гапам. Ту туда обратно Честер да билет бигӣ, заодно ба хитам. Ҳамун сумере ки мада мети, Честер да билетш бигира, ба хита отдельно бигӣ. Биё батл 6 ба 1 не 8 ба 1 мешава. Ма дилам прай, и реклама нестай. На мардаки гап, ма ҷавоб мегум гапам. Бигӣ Честер да туда обратно билет, агар ҷаланкаш боша, бародар ман ягон татра ягон гап безеб намегум. Хайо ҳар як тата ҳақ дорим мнение хита бигин кадоме ки шуда мехӯратам гуфтам бирани кори шумо. Ман намехоҳам бисёр видеобозӣ кунам, намерам ман фаҳмодам мақсадо ман ҳамаша ништияк. На точка бародаро дига видеобозӣ намекунем то рӯзи батла. Хай агар ягон тат задиват накунем бо. Ай ҳама ба хубина ако додарҷоно. Биё илтимос гап хабар, воима, ақорат, хабарбарӣ, видеокунӣ дар кор нест. Амрӯзи батл муайян мешава. Шуморо ина бақти Степа райдерам қариб матбуд мешавад. 2-3 рӯз пас иншоалло ман расшатома мегирам. Шуморо хабартон метавонам ки кен. Ба чанд хай ки хитон да вақт дар кор, чанд ха вақте да тайёр мешини, проблемаи шумо. На 6 ба 1 не 8 ба 1 чи. Так что бародаро, шумо да сари баланд хоҳонам. Ман ай худам боварӣ дорам. Ай хитон бовар кунем, броин. То что ина бародаро, нам хеле гап чапо меган майдон амурус ё ки ай далер меша, ё ки ай далеро, ё ки шумо далеро мешин, ё ки матоқа далер мешан дар мобайн. Бар сурат ба хуби бевойман илтимос акаҷоно комита задиват ки аги боша мебахшен. рӯзи батл ҳамаи шуморо интизорам. Иншоалло мо вомехӯре, иншоалло батл мегзара. Барои мухлис бесумай касе ай пуштон мия марҳамат, ман ҳеҷа сумкоркун нестам. Ишаз видео пидео намешавад, ки ай бародарои ғариб бахшиш касие ки омада наметонем. Сар баланд бошем то рӯзи батл. Пага не пага дига иншоалло темои ҷекпот ҳам меброяд. Ду темае ки ай ҷекпот кам тарак ман корум бисёр буд, ами хотир натонистам. То дидан. Обод бошед.